натавонистам. Лекин иншоаллоҳ ки ман ин корро ҳал мекунам. То ин гург дар назди шумо набошад, шумо ягон корро ҳал карда наметавонед. Шармандаам, занак, шарманда. Ба шарманда ҳам монанд нестед, фаҳмидед? Шарманда ман ҳастам, ки ба шумо бар ин мардаки нодабуро оиладор шудам. Гуфтагӣ барем, агар масъалаҳои гуфтагии ман ҳал нашавад, хушро ба ҳар ду гӯшатон эътибор диҳед. Агар масъалаҳои гуфтагии ман ҳал нашавад, шумо аз ин хона, аз он хона, аз хонаи дигарӣ ҳам сеткачатона гирифта баромада меравед. Фаҳмидед? Ман нуқтаи асосиам мондам. Чӣ хеле ки аз дари хона холӣ омадем, боз аз дари хона холӣ баромада меравед. Фаҳмидед? Фаҳмидам, фаҳмидам. Дастҳои туро ман рӯз надорам. Устод, бестем. Кӯшиш кардам, ғайрат кардам, хостам, лекин иҷро нашуд. Кӯшишҳои шумо бефоида. Ман асабама беҳуда қати шумо хароб кардам. Ман бояд ба тӯи дугонам ба ресторан мерафтам. Дар ин хона аз дастҳои тура, занак, ягон рӯзи хушу ман намебинам. Надидуму намебинам. Обо. Эй, кӯшишҳои шумо бефоида, фаҳмидед? Асабҳои маро хароб кардед. Ман бояд ба ресторан ба тӯи дугонаам мерафтам. Ҳа.